дигар меъёри мавзӯъ зинда ин аз нав барқароршавӣ. Аз нав барқароршавӣ хосияти организмҳои зинда аст. Ҷисмҳои ғайризинда қобилияти аз нав барқароршавиро надоранд. Мисол вақте ки бурро мешиканем ё ин ки партаро мезанем ё ин ки партаро мехарошем, вай аз сари нав барқарор намешавад. Қобилияти аз сари нав барқароршавиро надорад. Лекин вақте ки дастат ягон ҷо мезани, устухонот мешиканад, аз сари нав барқарор мешавад. Ё пӯстатро метарошӣ тавассути кордан, обратно регенератсия мешавад, барқарор мешавад. Аз нав барқароршавӣ аслан дар организмҳои зинда дар ду шакл дида мешавад. Ё таҷдид регенератсия, ё афзоиш. Хоб, дар ин ҷо аслан дар бораи афзоиш омадааст. Афзоиш қобилияти организмҳои зинда аст, ки ба худ монандро ҳосил мекунад. Дар натиҷаи афзоиш ай саг-сагча, ай гурба-гурбача, ё ин ки ай шер, шерча ҳосил мешавад. И аз нав барқароршавии афзоиша. Бо аз нав барқароршавие ки регенератсия аст, ӯро мо хай гуфтем. Яъне ҷисмҳои ғайризинда қобилияти аз нав барқароршавиро надоранд. На регенератсияша, на афзоиш, ягон чиз надоранд. И хосияти хоси организмҳои чи аст? Зинда. Хоб, ирсият. Вақте ки қобилияти афзоиш кардан нест, ирсият нест. Ирсият танҳо хоси организмҳои зинда аст. Ирсият чист? Қобилияти организмҳои зинда ки аломат ва хосияти худро аз насл ба насл мегузаронанд ва ин вобастагӣ дорад ба молекулаи кадеин, ба кислотаҳои нуклеилат кадеин вобастагӣ дорад, ки мо масалан ба падару модар монандем ё аз падару модар ягон хусияти фарқкунанда дорем. Ин ирсият ва тағйирпазирӣ аст, ки ин ҳарду вобастагӣ дорад аз кадеин ва танҳо хоси организмҳои зинда аст. Организм вақте ки афзоиш кард, баъд наслш ба вай монанд мешавад. Вақте ки дар ҷисмҳои ғайризинда қобилияти афзоиш кардан нест, ирсият низ дар онҳо вуҷуд надорад. Хоб, дигар ҳамун тағйирпазирӣ ки аллакай гуфтем. Тағйирпазирии қобилияти организмҳои зинда аст, ки гоҳо аломат хусияти нав пайдо мекунад, гоҳо аломат хусияти худро гум мекунад. Масалан, аз харгӯши сафед ҳосил шуд харгӯши сиёҳ, яке мақсадам харгӯш тавлид шуд дар байн. ин тағйирпазирӣ аст. Ё ин ки дар инсон масалан бемории нуқсони модарзодии чи ангушт ба ангушт пайваст аст, ё ки нодуруст ҷойгиршавӣ, ё ки ангуштон дароз мешавад ё кӯтоҳ мешавад, ё ангуштон бисёр мешавад, ё дар растаниҳо шакли баргу навдошон иваз мешавад. Ин ҳама тағйирпазирӣ аст. Тағйирпазирии қобилияти организмҳои зинда аст, на ҷисмҳои ғайризинда. Яъне ҷисмҳои ғайризинда қобилият ба тағйир ёфтанро надоранд. Хоб, дигар меъёри мавҷудоти зинда ин сабзиш ва инкишоф аст, дар якҷоягӣ овардааст. Ана якум гап мезанем дар бораи сабзиш. Сабзиш чи аст? Сабзиш ин зиёдшавии масса ва андоза. Вақте ки организмҳои зинда афзоиш карданд, масалан, хай гуфтем дар натиҷаи афзоиш аз одамча ҳосил шуд, яъне тавлид шуда, кӯдак тавлид шуд. Кӯдак вақте ки тавлид шуд, андозаи беҳад хурд дошт ва массаи кам дошт. Оҳиста оҳиста массаи ин зиёд мешавад ва андозаш калон мешавад. Чӣ хеле мебинед? Масса ва андозаш чӣ десай? Калон шудесай. Ин сабзиша. Сабзиш чӣ буда? Зиёдшавии масса ва андозаи организм. Масса ва андоза зиёд шуд, ин сабзиша. Лекин вақте ки масса ва андозаш зиёд шуд, қадар шуд, вақте ки тавлид шуд, баъзе хусиятҳое дошт, ки инсони калон надорад амун хусиятҳоро. Мисол, роҳ гашта наметонист, гап зада наметонист, навишта наметонист, мисол забон намедонист. И вақте ки оҳиста сабзиш кард ку, калон шуд ку, ҳамунҷо инкишоф ҳам меёбад. Аки инкишофиш чӣ бошад дар инҷа? Агар зиёдшавии масса ва андоза ин сабзиш бошад, инкишофиш ин аст, ки хусусиятҳои наве ки ҳамин ба даст меорад, ин инкишофа. Масалан, хусусияти нави роҳ рафтана барои ин наметонист ку ёд гирифт. Навиштанай, гап заданай, давиданай, ҷаҳиданай, ягон забон омӯхтан, ягон илм омӯхтан, ягон касб омӯхтан, дашти чи, яъне чи амалҳое ки дар ҳаёт мо ёд мегирем, яъне ба даст меорем, хусусиятҳои нав мегем ира. Инкишофа. Яъне инкишоф хусусиятҳои нав ба даст овардан буда. Сабзиш бошад чи? Зиёдшавии масса ва андоза. Хоб, ин сабзиш ин қобилияти зиёдшавии ҳаҷм ва вазн ва масса. Хоб, ана инкишоф бошад зина ба зина амалӣ шудани ахбори ирсӣ аз волидон гирифта шуда. Ҳамун хусусиятҳои наве ки ҳамин кӯдак ба даст овард, дар натиҷаи амалӣ шудани ахбори ирсие ки аз волидон гирифта шудааст, дар натиҷа ҳамун ба амал меояд. Яъне агар дар ахбори мо, дар ирсияти мо, дар хромосоми мо, дар кадеини мо омадааст, ки ин бояд роҳ равад, ин бояд гап занад, ин бояд мақсад ҳамин амалҳоро бикунад, оҳиста-оҳиста ҳамин хусусиятҳо дар ин пайдо шавад, ҳамин хусусиятҳо дар ҳамин кӯдак чӣ мешавад? Пайдо мешавад. Ин буд сабзиш ва инкишоф, ки ягон вақт организмҳои ғайризинда қобилият ба сабзиш ва инкишоф надоранд. Мо вақте кӯдакчаро нигоҳ мекунем, ба ин мақсад ғизо медиҳем, ин оҳиста-оҳиста сабзиш мекунад. Лекин вақте ки мо як санг дар об метем, санг дар ягон хӯрок метем, санг сабзиш мекунад. Яъне ҷисмҳои ғайризинда қобилияти сабзиш карданро надоранд ё қобилияти инкишофро надоранд. Ин фақат қобилияти хоси организмҳои зинда аст.
خب دیگر خصوصیت خاص ارگانیسم زنده این برانگیختن است. برانگیختن یا به انگیزش آمدن، قابلیت جواب گرداندن به انگیزنده های محیط از جانب ارگانیسم زنده. ارگانیسم زنده یکی از خصوصیت ارگانیسم زنده همین است، برانگیختن است که قابلیت دارند به عکس العمل به این چیزی که به انگیزنده که محیط تاثیر میکند به وای عکس العمل چیکار کنند نشان دهند. خب قابلیتی به همه گونه تاثیرات محیط بیرونه جواب گرداندن ارگانیسم را چی مینامند؟ برانگیختن مینامند. برانگیختن در ارگانیسم‌هایی که سیستم عصب دارند و ندارند فرق میکند. برانگیختن در ارگانیسم‌هایی که سیستم عصب دارند رفلکس نام دارد. مثلا انسان سیستم عصب دارد، از تیپ رودکاکو سر کرده تمام حیوان‌های طرف و انسان نیز دارای سیستم عصب است. وقتی که مثلا ما خواستیم دستمان رو بشوییم در آب و وقتی که دستمان تای آب میبریم یکی آب گرم بود، آب گرم بود، سر دستمان چیکار میکنیم؟ از هم آب میکشیم، دستمان رو میگیریم. به خاطر که در اینجا حرکت چی به وجود اومد؟ رفلکس. حاضر در ارگانیسم که سیستم عصب داره رفلکس ریاکسیون جوابی ارگانیسم با اشتراک اتمی سیستم عصب. یعنی سیستم عصب درک کرد که آب گرم است و فرمان داد به موشک‌ها که دست باید موشک‌ها کشف کنند و دست از تای آب گرم چی گرفته شود. یعنی این با اشتراک سیستم عصب شد، پس این چی نام دارد؟ رفلکس نام دارد. تمام ارگانیسم‌هایی که سیستم عصب دارند برانگیزش در شکل رفلکس است. دیگر چیزی که در رسم می‌بینید اینجا برانگیزش ارگانیسم‌هایی که سیستم عصب ندارند تصویر شده است. ارگانیسم‌هایی که سیستم عصب ندارند عکس العمل آنها با تاثیرات برانگیزنده‌ها تاکسیس، تروپیزم یا ناستیا نام دارد. خب اینجا سوال به میان میاد، تاکسیس، تروپیزم، ناستیا چه جدا کنیم؟ خب تاکسیس در اونهایی که سیستم عصب ندارند حیوانند، مقصد یک کجرگی ها است. مثلا امیوبا، انفوزوریا تاکسیس دارند. مثال فوتوتاکسیس اساسی روشنایی به جانب روشنایی حرکت میکنن، یا اگر یگان ماده شیمیایی اگر در اینجا همراه کنیم از ماده شیمیایی میگریزن. این فوتوتاکسیس یا خیموتاکسیس. تاکسیس این چیز ارگانیسم‌هایی که سیستم عصب ندارند عکس العمل آنها برانگیزنده تاکسیس این در ساده ترین ها بوده است، حیوان های یکجوره. تروپیزم و ناستیا باشد خاصی رستنی ها است. یعنی در رستنی ها رفلکس و تروپیزم ناستیا میگن یک سری جوابشونه، در حیوان های یکجوره چی مینامند؟ تاکسیس мероманд. дарси пурраро метавонед аз телеграм канали мо дастрас намоед. ссилкаи он дар описания гузошта шудааст.